Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канал. Дӯст, мо дар мошинбозори Душанбе ҳастем. Бинед ки мошинбозор чӣ қадар ободай ва он мошиное ки гуфтагем кӯшиш мекунем ба навор бигирем. Мошинам бисёр даромадагиай, одамам бисёрай. Навора то охира тамошо мекунем ва дастгириро фаромӯш намекунем. Саломат ва зинда бошед. Бачаҳое ки бисёр Лексусро пурсидагӣ буден, марҳамат, якта Лексуси GS 350 солаш 2014. Хуб, боз ҳам аҷоша бародаро хушу ба навор мегирем, тамошо кунем. Абиё мотор 3.5 ая, бензини холӣ. Хуб, салон шак мегирем бачаҳо, салон шак тамошо кунем. Тарош маҳкама кавишка. Хуб, поини фулай бародаро, ҳама наворотош кор мекунад. Ай марҳамат, худтон тамошо кам бигирен. 86 000 пробег дора, коробкаш автомат ай D плюс. Хуб, кондиционераш қоидавӣ ҳама кор мекунад. Хуб, лукам дора. Ин растамош кашидагӣ акохан? Растамош кашидагӣ, як сол ҳуҷҷат дора, чорвуди. FF Sport айбу. Хоб, нархша чанд сум гуфти ака? 220 бо арзонам мешава. Ва ҳам номро телефон табу ака монем? Номро телефон 907 907 87 87 88 88 84. Хоб, занг мезанем, бу акам барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Хай бо нахтон ден ҳолати мошина. Бародарое ки бисёр дар комментария Мерседес компрессор пурсидагӣ будем, хоб бародаро, ина марҳамат, якта боз ҳам аҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо кунем. Солаш 2000 май. Хоб, абиёи мотораш ду ай сечка загиай. Газа бензина шеф ё ки? Газ бензина, газ заводская. Хеле бад кори моторашира. Нормально. Расход надора? Не, якам 10 литр аст. Газаш 85. Не, мотор чи ака? Сечка. Савдо шуда машин? Хоб, як сол ҳуҷҷат дора. Э, нет. Хоб, дарош электропакет. Пробегш 100 чана, 184 000 пробег дошта, коробкаш хоб механик. Касои намаъқул мешавад, бачаҳо, номерои соҳибаш ҳаст, занг мезанед, хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Ҳай дурай хеле камкам ра бинем ки ин тавш камкам пусидагиам дора. Шеф, чӣ хеле масъалаи кузов баъд загӣ пусидагӣ чӣ хеле надора? Назаи шагон ҷо ҳам. Не, ягон бор назаим. Хоб, чанд сум нархш бад? 36 000. Хеле вариантҳои алиши ҳам дора ё ки ҳамун фақат сум дар кора? Не, сум дар кора. Хоб, номрои телефон табу ака монем? 93 93 827 827 83 31 83 31. Хоб, занг мезанем бародаро, хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳам. Ин ки ҷо гаштаги ака? Бачаҳое ки бисёр седан пурсиден ва бародаро гуфтанд ки Опело седан набигирен, марҳамат, ин якта ҳолати хуб шаюфтагием. Солаш 97 май. Ана 4 сол уҷа, 4 моҳ уҷа тонировкаш мондагиай. Хоб, газу бензин 1.6 ай мотораш. Хоб, боз як салон шам мегирем бачаҳо, салон шам як тамошо кунем. Кондиционерш кор мекунад? Механика ҳам коробкаш. Касои да маъқул мешавад, номрои соҳибша мемонем, занг мезанем. Хай бо барои шумо бародаро пурратар маълумот метасастияниш бад нестай мошина. Нархша баъд чанд сум кам ҷои сум гирид? 35 та хеле алиш мешава ё ки фақат сума? Ҳам номрои телефон табу монем. 903 038 бо 038. Хоб занг мезанем бачо, хай бо савдон мешава. Опел Хачибек бачо, солуш 96-м солуш ҷамъ ҷо шахши манавор мегирем бародаро. Тамошо кунем. 1.6 газ ва бензин ай чанд қал ҷатон шуд кабадира? Як сол чӣ хеле масъалаи кузовш задагӣ, пӯшидагӣ. 4 баллон нав, ходовой нав, документ нав, электропакет. Боз як салон шаҳр мегирем бачо, салон шаҳр тамошо кунем. Хоб 285 ҳазор пробег дошта, коробкаш механик, электропакет ай лук дора. Ин кондиционер надора, на ё? Электропакет дора. Хоб нархша чанд сум гуфтеста шефа? Сита бо савдо мешава. Хеле алиш намешава. Не, фақат сум. Худи Мерседес гирифтаним, алиш ягон навъ Мерседес ёфтагим. Айра бояд фурӯши Мерседеса бигирӣ. Нагар нафурӯшам, ман мегирам, проблема нест ака. Хоб номрои телефон табу монем. 919 05 56 85. Занг мезанем бачо, хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Хай бо ин ахтонде састиян мошина. Тойота Corolla бачо, Corolla 1 солуш 2003. Хоб объёми моторш 1.3 газ ва бензин. Хоб чӣ хеле ҳам масъалаи кузов чӣ хеле башед? Ҳеҷ залагӣ пӯшидагӣ надора. Хоб як салон шам мегирам бачо, салон шак тамошо кунем. Касои да маъқул мешавад бачо ки бисёр Corolla 1 пӯшидагӣ бинед, хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Коробкаш автомат ай. И кондиционерш кор мекунад? Хоб чанд сум нарх шеф? 55. Боз савдо мешавад. Номрои телефон табу монем. 909 09 99 17. Хоб занг мезанем бародаро, хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад, бо арзон ҳам мешавад. Хеле алиш ҳам мешавад ё ки? Алиш ҳам мешавад, Corolla 2 3. Болои сумат битана? Сум метавонам. Худ сум метавонам. BMW пятёрка бачо, солуш 90. Хоб ҷамъ ҷо шахшу ба навор мегирем бародаро. Тамошо кунед, касои да маъқул мешавад, занг мезанед, хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳам. Хоб набинед саму ферш. Кор мекунад хай? Чӣ хеле масъалаи кузов. Ё ҳам металлаш ҳам қаш хуб ки намепӯсанд. Намепӯсанд, хеле задагӣ надорад, ҳа? Вообще. Ҳуҷҷатҳош чанд хайраше? 8 моҳ дигар. Боз як салон шам мегирам бачо, салон шак тамошо кунед. Лук дора. Объёми моторш 2.2 ай газ ва бензин. Хоб чанд сумаш гуфтӣ ака? Ира чанд сум гуфтӣ? 25. Бо муомила дору ха? Чанд хар аз хун дорам? ҳарчи 10 та мезаниша 50 километр 60 километр. 50 60. Аз зади сайкни. Ҳар кардем 40 километр. Хоб 25 ҳазор ҳам номрои телефон тагу монем. Номер телефон 00 00 38 38 01 08. 01 08 занг мезанем бародаро. Хай бо барои шумо пурратар маълумот метавад, бо муомилаам дорад. Audi A6 бачо солош 99 холо ҷамъ аҷо шахшу ва навор мегирем, тамошо кунем бачо. Хоб то моҳи декабра уҷа тонировка шай. Чӣ хеле баъд ам масъалаи кузов ширашев. Хоб як салон шам мегирем бачо, салон шам бибинем. Хоб даро электро 191 ҳазор пробег дошта, коробкаш механик, кондиционераш кор мекунад. Объёми мотораш 3 6 цилиндра, газу бензин ва бензин. Газу бензин, гази евро 14 10 тада 80 85 та мегардам. Ойра чанд сум гуфте сай варака? 45 бо савдо. Хеле али шамил ша ё ками? Ама Opel Mopel 45 ҳазор бачо хай номро шоҳи монем, занг мезанем барои шумо бо пурратар маълумот метавонам. Номро телефон табла кунем. 938 938 27 27 11 11 97 97. BMW Пятёрка бачо солош 2008 кузовҳои 525 бо истеҳсоли Япония. Ҳоло ҷамъ аҷо шахшу ба навор бигирем бародаро, тамошо кунем. Касое да маъқул мешавад, номро шама мемонем, занг мезанем, хай бо барои шумо пурратар маълумот метавад. Хоб дарош электропакет, хоб ҳама наворотош кор мекунад, поёни фулай, коробкаш автомат. Хоб вагонан ё. Хоб лукам дора. Хоб объёми мотораш 2.5. Пеш мегирем барои берун да кам-кам борушай бачо. Хостем мошино тай нави саб гирем. Хоб ира чанд сум ба нақша? Ҳам номро шамо намешава? Хоб 900 01 11 19 занг мезанем бачо, хай бо барои шумо пурратар маълумот метавад. Хай бо ин ахтон ден ҳолати мошина.